Ин хотир ҳеҷ вақт шабеҳ насозед. Аз фурсат истифода бурда ба хоҳаромон муроҷиат мекунам, ба ҳамин хоҳарои мусулмонмон, хоҳарои тоҷики мо, хоҳарои узбек, дигар дигаро ки дар ин сарзамин зиндагӣ мекунанд, падару модари мусулмон доранд. Аз барои Худо, аз Худо шарм бидоред. Аз бандаҳои Худо ки шарм надоште, аз Худо шарм бидоред. Ин чӣ айби шармандагӣ аст? Атласа гирифтааст, турсик кардааст. Ӯро изор гуфта намешавад. Турсик дар зонуша ёхи бо банқати басташ амиҷа. Баъд як киртаи атласи дига кардааст, ранги топик, дар қади кӯча хича маймун када гашта. Ҳамин шакли сурат аст. И ман ҳайрон мешавам, духтар падар дошта бошад, падараш чӣ ранг бошад, модар дошта бошад, ӯ модари ӯ чӣ ранг аст, ки ба ин шакл, ба ин сурат мегардад. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: صنفان من أهل النار لم أرهما. Ду тоифа мардум ҳастанд, ки аз аҳли дӯзаханд, ман ҳамёра надидам, мега пайғамбар, не ки ба хабаре ки аз Худо ба ман расидааст, медонам, ки ино дӯзахиянд. Субҳоналлоҳ, агар пайғамбар ба ин шаклу сурат иш занои шармандара медид, оё уммати иёра қабул мекард? Айранг шу безор буд. Ман надидам шу, мега, не ки ман ба шумо хабар метам, ки ҳамин ду тоифа мардум дӯзахиянд, дӯзахиянд, дӯзахӣ. قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون به الناس. Гурӯҳи аввал қавме ки дар дастшу дубинка доранд ё шалоқ доранд, мисли думби гов, ки ба ӯ мардума мезананд. ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات رؤوسهن كأصنبة البخت المائلة. Тоифаи дуюм занҳое ки агарчанде либос мепӯшанд, аммо дар маъно лучи бараҳнаанд, ӯ либоси ӯ либос нест. Занҳое ки аз шариати ислом дур шидиянд, дигароро бо аз шариат дур мегардонанд. Ҳам худ дур шидиянд, ҳам сабаби дур шидани дигарон мегарданд. Сарошу мисли кӯҳони шутур, мӯи сара дар пушти сар ҷамъ мекунанд, инқа туб мекунанд, мисли кӯҳони шутур, аз нимаи шутур ворид. Вақте ки мӯи сара дар пушти сар ҷамъ кард, дига ӯ румол мебанда, охи сара лич мекунад ба қаворӣ. لا يدخلن الجنة. Ду тоифа дохили ҷаннат намешаванд. ولا يجدن ريحها وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا وفي رواية من مسيرة 500 عام. Ин тоифаҳо, мега, ин ду тоифа дохили ҷаннат намешаванд, ҳатто ино аз бӯи ҷаннат маҳрум ҳастанд. Бӯи ҷаннат аз масофаи 500 сола роҳ истишмом мешавад. Ин ду тоифа мардум аз бӯи ҷаннат маҳрум ҳастанд. Пас ба худ биёед, хоҳарои азиз. Охи шарофати шумо дар иззати шумо ай, шарофату обрӯи шумо дар пӯшидан, мастура будани шумо аст, ки як аз ҳурмати эҳтиром ту мекунад. Ба ин шакли сурат дар кӯча мебироед, ки шуморо эҳтиром кунад? Ки эҳтиром ту кунад? Баъзе ҷавонон шикоят мекунанд, ки имрӯз ҷавонои мо беадаб шидиянд, занҳои шудорам гап мепартоянд. Ай киҷо мефаҳма, ки ин боша, ба ҳамин шакли сурат мегарда охи дар кӯча? Аз барои Худо, ҳаштуна дар сарту бигире, эй мардуми мусулмон. Охи мо мегӯем, мо урфу одати миллӣ дорем, мо тоҷики мусулмон ҳастем. Аллоҳ ақала мо урфу одати миллии худтона риоя кунед. И чӣ ҳоли зор аст? И чӣ ҳоли зор аст? Ҳамин румол ба ки зиён кардааст? Румол ҳусни кира кам кардааст? Қасам ба Худо, баръаксай. Яке аз сабабҳои он ки дар Аврупо дар таҳлука ғалтидан, дар баъзе мамолик, дар ҷоҳои ҷамъиятӣ дигар сатри аврата манъ мекунанд, ҳиҷоба манъ мекунанд, он аст, ки дидан, ки занҳои Аврупо ҳатто моил ба сатр шиданд. Озан вақте мастура боша, бибинед, чӣ қадар шарофату обрӯ дорад, ҳар кас ҷуръат намекунад ба пешиш наздик шавад. Пас обрӯи шумо, иззати шумо, тамаддуни шумо, культураи шумо дар сатри аврат аст, занҳои азиз ва писарои меҳрубон. Агар карде, соҳиб тамаддун ҳастӣ, агар накарде, як муқаллид ҳастӣ. Ин тақлидаш маймунам карда метавонад. Барои тақлид кардан ягон ақлу фаросат дар кор нест. Шарқро аз ҳам барад тақлиди ғарб, бояд ин ақвомро танқиди ғарб. Ҳазрати Аллома Иқболи Лоҳурӣ, шахсе ки таълими аврупоӣ дорад, шахсе ки дар Аврупо хондааст, мо шуморо таҳзир метаҳад, ки шарқа тақлиди ғарб аз байн мебарад, несту нобуд мекунад. Қуввати мағриб на аз чангу рубоб, нези рақси духтарони беҳиҷоб, нези сеҳри соҳирони лоларӯст, нези урёнсоқу не аз қатъи мӯст. Қуввати мағриб, зурии Европа ва Америка аз синтезатор нест, аз гитара нест, аз рақси ӯ духтарои фоҳишаи нимбараҳна нест, аз казинову ночной клубо нест, аз бридани мӯ, причёскаву сари лич кардану куни лич гаштан нест. Қуввати мағриб аз илму фан аст, аз ҳамин оташ чароғаш равшан аст. Зурии уно, тавоноишу иқтисоди ба қувватшу аз илму донишай. Маданият дар омӯхтанай, дар таълимай. Маданият дар тақлиди куркуронаву маймунвор нест. Қуввати мағриб аз илму фан аст, аз ҳамин оташ чароғаш рӯшан аст. Ҳикмат аз қатъу бриди ҷома нест, монеи илму ҳунар аммома нест. Ҳеҷ вақт сала монеи илму ҳунар намешавад. Сарта лич кардиву мӯи сарта бридӣ, ту культурный намешавӣ ҳеҷ вақт. Маданияти ту, илми ту, дониши ту, фаросати ту дар илм тай, дар тамаддун тай, дар ақлу фаросат тай. Эй ҷавони азиз, илму фанро, ай ҷавони шуху шанг, мағз мебояд, на тақлиди фаранг. Барои илму фан ақл дар кор, мағз дар кор, кӯшиш дар кор. Ба тақлиди фаранг ҳеҷ вақта соҳиби илму фан намешавӣ, ҳеҷ вақт. Русҳо як масал доранд, мегӯянд: «По одёжке встречают, по уму провожают». Анам либос та мебинанд, қабулат мекунану баъд ақл та дида ба ту муомилаву муносибат мешавад. Мебинанд либосу сари либоста чӣ, баъд ба ақл ба ту муомила мешавад. Соли 2001 буд, раҳматӣ падарам бемор буд, дар ҳами шифохонаи медгородок, чорум этажда хоба. Якм аз дасташ мегирам, мебарам перевязочный, перевязкаш мекунам, меёрам. Зиёда аз 2 моҳ ҳамроҳаш будем. Ҷома дорум, риш дорум. Ҳамҷа якчанд ҷавон охрана анака муҳофазат мекунанд. Як шахси бузурги дига дар онҷа хоб буд ҳамун шабу рӯзо. Баъд и охранникҳо ай бекорира кроссворд ҳал мекунанд, газета гирифтияна кроссворд ҳал мекунанд. Ба ҳам як таш нишастагӣ, маам дар паҳлӯ шиштам, мунтазири падарам, охи кай ай реаниматсия мебуря, хатиш бирем. Як касе дигаша суол кард, ки фалонӣ гуфт, инами ин хел калима будааст, панҷ ҳарф доштааст, чӣ мешавад? Ӯ гуфт: «Ман якҷо медонам». Иқа шиштам, ки дидам, бисёр ҳамҷа рус шидагиай. Ба гуфтумаш, як ҳамита нигоҳум кард ба тааҷҷуб. Баъд вертикалша ҳал кардааст, перпендикулярша бояд чӣ кина, ҳарфи аввалаш ёфт шид ку, иш чӣ мешида бошад? Гуфтам, иш ина хел мешавад. Парида ҷош хешт дар риша садқа бобита ҷо медонӣ. Гуфтем: «Додарҷон, Бобит университети давлатии Тоҷикистона, оли донишгоҳи миллӣ аст, ба дипломи сурх тамом кардагиай». Аҷаб мардаме! Шумо ҳами то галстук кастуну брука набине, одама ҳеч ҳисоб намекунеда. Ана дига мо дар ҳамон ҳуҷра қати падарам будем, ҳамаи кроссвордошона меовардан, дар пеши мо ҳал мекарданд. Домло ҳамҷаш чӣ мешида бошад? Аз ҳамон хотир илму фанро, ай ҷавони шуху шанг, мағз мебояд, на тақлиди фаранг. Аммо шумо тозаву озода боше, хушрӯ боше, либосҳои хушрӯ пӯше. Вале як чиз дар мафкураи мо шиштагӣ, хосатан мардуми пешина мегӯянд: и чи та обозиай, обозӣ дар як ҳафта як бор мешава. Субҳоналлоҳ! Ё ту бошад, дар давраи советӣ банный день буд, як рӯзаш ҳам рӯзи ҳамом буд, ё дар аскарӣ як рӯз банный день ай. Ин бечораҳо хиёл мекунанд, ки ҳамин одам бояд дар як ҳафта як бор обозӣ кунад. Ҳар рӯз обозӣ кунӣ, агар имкон доре, дар як рӯз 5 бор обозӣ кунӣ. Бовар кунед, дар ҳамин гармӣ ман шароит биёвам, ҳамин ҳар боре ки тоҳорат кардан лозим шава, ғусл мекунам. Ай ҳам салқин шай, ҳам тозаву озода шай. Дар и гармӣ бадани одам арақ мекунад. Бубине, Паямбар саллаллоҳу алайҳи васалам чӣ қадар ба тозагиву озодагӣ, хушбӯӣ эътибор медод. Дар рӯзи ҷумъа амр кардааст уммата, ки ғусл кардаву баъд биёе намоз. Агарчанде ба вузӯъ мешава ку намоза хонда, чаро ғусл? Зеро ки ҳамун чирки бадан нобуд шава. Вақте ки чирк дар баданат набоша, арақ ҳам ки кирӣ, бӯи бад аз баданат хориҷ намешавад то чанд муддата. Аз ҳамин хотир бояд тоза боше, озода боше. Имконият доре, имконият. Ҳамин пӯшидани либоси зебо ҳам далолат ба салиқа мекунад. Касое либоси тозаву озода мепӯшанд, ки этикаву эстетикара медонанд. Охи шумо ҷавонои асри 21-е. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалам ба умматаш таъкид кард: аҳсину либосакум ва аслиҳу риҳолакум. Гуфт: беҳтарин либосҳоро пӯшед, либоси хуб пӯшед. Ҳазрати Имоми Аъзам Абу Ҳанифа беҳтарин либос мепӯшид, зеботарин либосҳо мепӯшид. Аслиҳу риҳолакум, дар савориҳои беҳтарин сувор шавед, дар саворӣ беҳтарин сувор шавед. Инна Аллоҳа юҳиббу ан яро асара неъматиҳи ала абдиҳ. Худованд дӯст медорад, ки асари неъматша дар бандаш бубина. 30-40 ҳазор доллара дар таи сар муниву я либоси кандагии ҷайдана бупӯшӣ, бигардӣ, Худоро хуш намеояд. Либосҳоро тозаву озода кунӣ ба хотири Худо, барои ифтихору такаббури дунё не, ба хотири Худо либоси тозаву озода пӯшӣ. Ҳамин ришсафедои моро бубине, баъзеш бисёр зикаанд, бисёр зикаанд, Худо нигаҳбоншу боша. Вақте либос мепӯшанд, меянд, мегӯй малоика омадистай. Ришиш сафед, сара либоси тозаи сафеди озодаи хушрӯ дора, дар сар бояд салаи дигара бастааст, мегӯй қушуни малоикаҳо меомада бошанд. Ана ба ҳамоо тақлид кине, хушо ба ҳол шуд. Зубной паста истифода баре. Касои зубной паста истифода намекунед, аз зубной паста беҳтар мисвок бояд дошта боше. Тозаву озода кунӣ, хитуна хушбӯ кунӣ, зеро ислом дини покиву тозагиай. Ҳазрати Ҷибраила диде, ба сурате дуромад, ки Умар разиаллоҳу ан мега: мо дар тааҷҷуб мондем аз либоси сафеду тозаву озодаш, аз мӯи сиёҳи тозаву озодаву хушрӯш. Дар тааҷҷуб мондем, ки одам ин қадар базеб мешидааст, ин қадар хушлибос мешидааст. Ана михел тозаву хушлибос боша, ҷавонои азиз. Мусулмоно ғурри муҳаҷҷалин ҳастанд, яъне ки як пешонии тобнок доранд. Дар бадани гови сиёҳ бибинӣ, агар як доғи сафед боша, чӣ қадар хушрӯаяму доғ. Ана мусулмоно дар бадани бани башар мисли анаму доғи сафеди хушрӯ ҳастанд. Бояд ба ҳамин сазовор боше. Хоҳиш мекунам, ва тақлиди ба дигарон накунед. Алҳамдулиллоҳ, либоси тозаву озодаву хушрӯ имрӯз пуррай, ҳар намудеш ки бихоҳӣ. Ҳамин майкҳои танг, намедонам, ҳамин шимое ки ҳатто душохагира намепӯшанд, аз барои Худо ҳамира напӯшӣ. Ҳамин ба мардии шумо зиён дора, мефаҳме? Ба мардӣ ту зиён дора. Мутаассифона, вақти мо ба охир расид. Иншоаллоҳ, ҳафтаи оянда аз ҳамин ҷое ки суҳбата қатъ кардем, идома хоҳем дод. Дар охир дар ҳаққи ҳама дуо мекунам, ки Худованд ҳамун зинату зебоиву сикаву суратеро, ки ба ҳабибаш Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ва ба асҳоби бузургвори ӯ ато карда буд, ба мову шумо низ ато кунад. Худованд салиқаи некӯ баромон бита, то ба хотири Худо, ба хотири хушнудии Худо, азбаски Худованд дӯст медорад асари неъмата дар бандаш бибина, либосҳои хуб, зебову озода пӯшем, шаклу сурати зебо дошта бошем, хосатан занҳому шакли сурати мастура дошта бошанд, то ин ки Худову Паямбари Худоро хуш биёяд. Ва Худоё, Худованду, умед ба раҳмати ту дорем, мусалмони воқеӣ мон гардон. На мусулмони ҷуғрофиёӣ. Парвардигоро, мусоадат кун, ки ҳар вақт як фармони тра мешунавем, амре аз авомири тра мешунавем, таъкидеро аз таъкидоти ҳабибат Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам мешунавем, худро дар он мустақим кунем, мувофиқи он амал кунем, то тавассути ин амал, тавассути ин истиқомат ба раҳмати ту сазовор гардем, ба ҷаннати ту сазовор гардем, аз ғазаби ту ва аз оташи ҷаҳаннами ту наҷот ёбем. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين برحمتك يا أرحم الراحمين.